Салом тамошобинон, чизе назан саломати хубай боз ҳам Viva парфюм омадагем магазини беҳад арзони косметика бозори Корвон инами бинои корвонси худаш диден духтаро як мошиёна плакачон ҳастай ҳозир ворид мегардем аз дохил ма шумода нишон метам чӣ доранд духтарако нигоҳ отама бинен инам ҷада чизе ҳаст дар лестница мана лестница будагиё ҳамаш 5 сомонан духтаро мана нигоҳ куненда туш тен ҳама чи ҳастай мана пудра танайли ҳамаш 5 сомони духтаро марҳамат биёен бо аз наздик бинен ҳар он чизе ки лестница шонда ҳаст дар Viva парфюм 5 сомонай ана баъд калидор тамошобинони азиз калидор шонда бошад 10 сомон мана ҳар он чизе ки ярами калидор да ҳастай 10 сомон ира бинен бижутериёи фасон ҳамаи чио бардагиан охи духтаро 10 сомон мана шотко 5 сомон а дохили мағоза бошад ҳар хелаи нархошон ира бинен духтаро чӣ хел новинко бисёр омадай мана Viva парфюм ҳатман биёен омада натонен нависен доставкатон мекунан мана дохили мағоза нархо ҳар хелая акция боз ҳам акция духтарако аз акция қафон намонед нигоҳ кунед анам хел шампуно 5 сомон шудагай ҳозир кушодагишам нишон метем ғавсаки хушрӯан мана марамат каседа дар корай 5 сомони на клеер астай хендершолдерс астай ҳамаш дар Viva парфюм нархаш 5 сомон нигоҳ кунед чӣ ғавси хушрӯай духтарако марамат каседа дар корай биёем бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм ҳар он чизе ки нами лестница дастай 5 сомона бовар мекунен ина боз ҳам шампунои фасона 5 сомон кардан зурат арзон духтаро дастрас марҳамат барои падарка мисол метавонен бо нархи дастрас зубнои пасташам аст ҳамаям ино 5 сомонам мана биёен духтарако Viva парфюм бинои Корвон Сити ва духтаро нигоҳ кунен Viva парфюм да чӣ омадай карманни духиёи фасон омадай нигоҳ кунен чӣ хушрӯчай марамат нархаш боша 5 сомон бовар мекунен як бурак биненда чанд намудуш ҳастай 5 сомони каддо меша мегирен марҳамат барои туҳфа мегирен барои хитон мегирен барои фурӯш мегирен 5 сомон карманни духӣ як тиша биги шапкиҷон ягон рӯи зурша мана марамат каседа дар корай духтаро биёен Viva парфюм буш хушрӯ духтаро ира бинене 5 сомон хушрӯ беҳтарин бай анам хел духичои хушрӯ дар Viva парфюм бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна дая ина плакатшон ба осонӣ пайдошон мекунен духтаро инам ҷада лестница да ҳар он чизе ҳастай нигоҳ кунен помада туш ҳар чизе ки дидестен 5 сомонай бовар мекунен аз иҷа ман авор бисёр дорум боварӣ дорум ки шумо ҳаматон аллакай иҷара медонед духтаро бо ба ҳар ҳол ина биёен новинкои фасонак овардагиян дар Viva парфюм тамошобинони азиз ира бинен чӣ хел хушрӯан духиёям фасон омадай бош так бо гап нест бовар мекунед 10 сомон дар Viva парфюм грандиозна акция рафтаиста инами хел духиёи оригинали фасона 10 сомонӣ кардагиян марамат запхош инами равози мардонаша гирифтум аҷоибот буш хушрӯ марамат биёен аз наздик бо биненда агар омада натонен нависен ишамя бурак шопҷон нависен доставкатон мекунан страничкашон отметид мекунам будроен подписаться кунен духтаро аз новинкошон қафон намонен мана ишам хушрӯ бовар кунен дар 10 сомон анам хе буои фасонам метонен духиёи хушрӯра харидорӣ кунен бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна ҳамашонам хели коробочкаҳо дая туҳфа мебарен духтаро гарантияш кати туҳфагирда маъқул мешавад туҳфа мебарем барои фурӯш барои хитон беҳтарин вариантай мана ҳар он чизе ки мебинед аз анамин намуд духиё 10 сомон ҳамагӣ духтарако дар хотир дошта бошен лазурдера ма кремша нишонтон дода будам реклама карда будам хитон медонен барои чияй лазурде беҳад хушрӯая эффектиш ана нигоҳ кунен духтаро дезодорантш омадай ишариквия шарикви дезодорантшам омадай Viva парфюм да барои шумо акция эълон кардиян 10 сомон ина коробочкаҳо дая дидед падаркаам барои шӯх ёки барои фурӯш хушрӯ духтаро 10 сомон инаи кремошам ҳастай мана чанд запх дора лазурдаёи фасон мана марҳамат духтаро Viva парфюм да акция давом дорад биёену харидорӣ кунен касоне ки омада наметонанд рақамашон ҳаст бинависен доставкатон мекунанд иҷада нигоҳ кунен кремои мисол даст барои рӯ увлажняющий ҳама чӣ доранд
ҳамаш нами калидор да чизе ки мебинен 10 сомон. Не шампуни калонам 10 сомони ғавси хушрӯан духтаро марҳамат. Бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм. Инаи кремоям хушрӯан барои дасту панҷа аҷоибот 10 сомон. Кача намуд дора ҳамаш 10 сомонияй. тамошобинони азиз алфурсан мепурсен бисёр ина мардонаи духёи фасон ози занонаошам ҳастай дигар намуди духё марҳамат дар Viva парфюм беҳад интихоби васеи духё омадагай бинен чихо хушрӯане мана марҳамат акция рафтестай дар анамин намуд духё 30 сомон алфурсана ҳама медона худаш чӣ хел духияй 30 сомон шидагай инами поён да нигоҳ кунен чӣ намуд духие ки мебинен ҳозир нархошон 30 сомон шид мана ҳаятӣ ҳастай мана ино ҳастай шанел ҳастай чӣ намуд хулас духие ки мебинен ира бинен чихе хушрӯай хулоса ҳамаш 30 сомонӣ барои туҳфа мегирен барои мисол хитон мегирен духтаро барои савдо мегирен версачи ҳам аст ҳама намуди духиё ҳаст ёра кора бинен охи чихе хушрӯан нархошон ҳамаш 30 сомон марамат ина иям 30 сомон духтаро ина диден аҷоибот чанд намуд духиёи хушрӯ ҳамаш 30 сомонӣ шидагай духтаро дар Viva парфюм омада натонен нависен тамошобинон хучон шумода доставка мекунанд бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм нигоҳ кунен иша 18 хушрӯ иша 18 хушрӯ 30 сомон кадомеша мегирен 30 сомон ина нигоҳ кунен иша кам 30 сомон шудая ина марҳамат 30 сомон лакоста шаек хулас мардона занона ҳамаш 30 сомонӣ ина духтарако эклатои фасон эклатои оригинал 100 миллиграммаш қиматай гуфта бисёриҳо хеле мехостанд ки арзонтар ягон вариант биёя марамат 50 миллиграмма овардаган оригиналош 50 сомона 50 сомон галаграмма дора духтаро марҳамат оригинало Дубай якум сорто марамат нархи беҳтарин 50 сомон дар Viva парфюм ҳозир ҳама намуди духиё шонда ҳама намуди боро шонда акция рафтестай тамошобинони азиз ина дар кор бошад ҳатман биёен Viva парфюм бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна даян тамошобино Viva парфюм плакатшон ҳастай иҷара ма бисёр набор мегирам ба фикрам ки ҳама аллакай суроғашонам медонам ина биёен духтаро аз наздик бинен ҳама чишон арзон кардагиян иқа набори хушрӯ омадаи духтаро дар Viva парфюм оригинал стайлной духтаро качествашда гарантия метиҳад нигоҳ кунен чихе хушрӯай ҳамаи ҳарфо кати ҳастаина метавонен харидорӣ кунен аҷоибот наборда нигоҳ кунен кулон дора цепочкаш кати чалла дора гӯшпор дора ҳозир ма дигар ҳарфошам нишонтон метиҳам марамат 30 сомон нарх шабона меген ҳам арзон мана стайлной 30 сомон беҳад хушрӯ ма страничкаи худчонам Viva парфюма мемонам подписатсия кунен будроен бинен аз новинкаошон қафо намонен ина диден духтаро аҷоиб беҳад хушрӯ ҳамаи ҳарфош кати ҳастай 30 сомонӣ стайлной ҳеҷ чӣ намешава заказ кунен доставкатон мекунанд агар ки худтон омада натонен духтаро бижутерияи фасон бисёр овардагиян ина нигоҳ кунен инами қисмда цепочкаи холишам ҳастай стайлнойора и чанд сомон 20 сомонай цепочкаи холиш лекин шумо ира гирен нахстарая барое ки набори калони хушрӯ нигоҳ кунен чалаам дора гӯшборам дора 30 сомон хулоса беҳтарин вариантҳо дар Viva парфюм шуморо интизорай бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм страничкашонам отметид мекунам будроен подписатсия кунен ҳатман шумода ҷавоб метиҳанд духтарако бори новинка нигоҳ кунен аз бренди Kiko омадагиай барои ламинирование нигоҳ кунен чихо хушрӯ инора 60-70 мефурӯхтанд акция эълон кардиянд бори новинкара нархш аст 30 сомон кардан марамат нигоҳ кунен чихе хушрӯчай ба ҳама чиш ҳастая баъд бо инаи намуд ваё ҳастай и бароям иш ям бароям ламинирование барои қош будай духтаро вайшам 30 сомонай ваям 30 сомон баъд янахе памадко ҳастай оригинало чанд пула ино иям 30 сомон оригиналошай духтаро лекин агар ки шумо памадкаи арзон гӯен дар Viva парфюм пансма памадкаям ҳастай бина биёед бинои Корвон Сити якум ошёна Viva парфюм ина мучам 30 сомон ишам нигоҳ кунен ҳамаи чи дора
помадкои оригинал. И ваёшуна бинен духтаро, косметикошуна бинен. Ҳар он чизе ки дар анами дохили магазиншунай нархошун ҳар хелай. Анай коридорда будагиё 10 сомонай, лестница будагиё да ҳама чиш 5 сомонияй. Марамат биёен аз наздик бинен. боварӣ дорам ки маъқултон мешава борошон. Қабуи ами присипкаҳо хушрӯан духтаро, марҳамат ина присипка дар кортон бошад, марамат и барои баданая марҳамат касседа дар корай анамихел присипкаҳои фасон 10 сомон беҳад хушрӯан 10 сомон. И чи ай бинен бовар кунен ҳар як чизое доранд. Ё жидки хайлайтрай диден мана марҳамат биёен ина диден духтаро ранги помадая лекин хайлайтрай хушрӯа духтаро мана беҳад фасон арӯсакҳо барои пешоинаям хушрӯча нархаш бошад 10 сомон. Ина нигоҳ кунен ҳар он чизе ки мебинен инаи бо сухои хайлайтрай ҳар он чизе ки мебинен инаи набори бижутериёи фасон анамихе косметика чизе ки бошад дар калидор инами калидоршонда ҳамаш 10 сомонияй. Вива парфюм да ина бинен охи навистагияй худаш диден духтаро плаката 10 сомон беҳтарин варианто бо нархи дастрас дар Вива парфюм. Иҷада бо новинка бисёр омадагия ира бинен мана кремоям ҳастай, шампуноям ҳастай, наборои фасони бижутерияям ҳастай. Набора хушрӯбиша диден бовар мекунен 10 сомонай. Мана тенорам бинен чихо калон калонай хушрӯай бо расветкоша намеген аҷоиботай. Вива парфюм ама страничкаи хичонам отметить мекунем инстаграмда. Бидроен подписаться кунен тез новинкошона бо метонен дар страничкаи хичон пайгирӣ кунен. Нигоҳ кунен ин мино 10 сомонай хушрӯгиша диден дезодорант чизе ки бошад дидестен калидорда ҳамаш бо нархи дастрас 10 сомон. Анаи наборакора бисёр пурсидагӣ буден духтаро нигоҳ кунен набора хушрӯгиша барои краска кардани сар диден 10 сомон бовар мекунен. Набори калони фасон 10 сомон. Инаи духиёрам 10 сомон. Скрабу дигар чизе ки боша 10 сомон. Водостои ки вайра бинен чихо хушрӯ будай. Водостои ки фломастер барои қош духтаро коричневия сиёшам ҳастай. Сиёшам будай духтаро тёмна коричневишам ҳастай марҳамат нархша намеген чихо арзонай 10 сомон бовар мекунен. Ира бинен духтаро дига салон намерен 10 сомон беҳад хушрӯ дар Вива парфюм акция рафтеста 30 сомонӣ мефурӯхтанд 10 сомон кардиянд. бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, Вива парфюм. Мана ичай? Пудрои Кико омадагӣ будай. Марҳамат, ё чанд план? 10 сомон. Ина 10 сомон, детажа будай бо диден духтаро. 10 сомон беҳтарин варианто. Ина чизе ки мебинен, чӣ намуд пудраяй, тональный кремай, помадаяй, ҳамаш барои шумо 10 сомон. Касе ки омада наметона духтаро бинависен доставкатон мекунам. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, Вива парфюм духтарако ба осонӣ пайдо мекунен. Чӣ хеле гуфтум страничкаи хичонам отметить мекунам. Дромада подписаться кунен, дастгирӣ кунен. Боварӣ дорам ки шумо ки дастгирӣ карден боз барои шумо борои нав ба нав мебиёранд. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.